ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарои ғариб, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи Авто ТВ. Ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям шер бачаҳо. Имрӯз 29 сентябри соли 2024 навор кардем баҳри шумо. Дар навори имрӯза мошинҳо ҳастаи Opel Astra F ҳаст, ВАЗ 2111, ВАЗ 2112. Mercedes ҳам ҳастай бародаро, C-класс, S-класс, E-класс, Camry ҳам ҳаст бо нарху навои арзон. Хулас ба мо имрӯз чӣ равон кардан, шумо тамошо кунед навори имрӯзара. Бародаро, агар дошта бошен шумо хона ёки мошин, замин, ҳамин хел дар реклама гузоштан, марҳамат рақамҳои WhatsApp мо ҳай. Ба мо суратоша тариқи WhatsApp маълумотош қатӣ равон кунед, дар навори оянда мегирем, реклама гузоритон мекунем бародаро. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. Бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. Ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марҳамат занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нави акаи Рустам дар хизмати шумо. Зиёда аз 6 сола стаҷи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хел устуҳо дорен, акаи Рустам дар WhatsApp шон нависен аз номи канали ютуби Савдо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. ба эълони якуми имрӯза мен мегзарем. Инак эълони якумон ВАЗ 2111 ки дар шаҳри Русия қарор дорад, Свердловская область мега бародаро, шаҳри Серов. این ویدیوی مرا نه تنها برادرای تاجیک، حتی برادرای ازبکستان که ای سمرقندن تاجیکی خودمان میدونن، همه هم تماشا میکرده است. همه طرفا دا باشد اگر مرحمت زنگ بزنین. نرخش 250,000 روبل میگه. سالش 2004. ابی موتورش یک 5 بنزینی خالی. خودتون میدونید که ماشینی که خالی بنزین باشه، موتورش جزیر نمیشه. گاز بنزین ارلش کردی موتور جزیر میکنن. رقمای روسیش پلس 7 قد سر میشه 912 آخرش 7940. ایمو واتساپ داره خلاص. برای معلومات پورا حمید مرحمت زنگ بزنید. коробка передачаш механика бардор азиз, ҳолатиш хубай. ҳамаш қойдави балнош миёна, краскашам миёна. Хадавои неки навкаге танҳо пул дар курас мега, масъалаи алиши надорем яъне. Марҳамат занг бизанед муомила кунед. ба эълони Демон мегзарем дӯстон. эълони Демон ВАЗ 2115 ки ҳолатиш хубай. солаш 2006 бардор, 2006 93 92 нафтесам 2006 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша 16500 сомон мега, боз муомила дорад. бензини газ, кузовиш седан, аби моториш 1.6 ира. коробкаш механика бардор. рақама барои муроҷиат кардан 910 17 66 66. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дора. мотор, коробка, хаддавоиш 100%, яъне 4 баллони нави дигар, бакои граната, ҳуҷҷатош бучидаги, яъне ки инжектор хулас срочно савдо карда мешавад мега. агар ки маъқултон боша 2006 сол будааст, яъне кӯна нест, 16500 сомони боз муомила мекунад. ҳолати мошина худтон диден, состоянияш ин ҳамин хел. ба эълони сеюмон мегзарем дӯстон. эълони сеюмон Opel Astra F. ира солиш 1993 ки дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. бензини газа бардорам. кузовиш седан, аби моториш 1.6, коробкаш механика. рақамош муроҷиат кинед 985 73 79 18. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. марҳамат занг занед. Opel Sedan солиш 1993. моторш чёткай, хадавоиш нормально, стандартни. газ бензин кор мекунад мега. дарош центр замок. ҳамаш маҳкам мешавад. марҳамат чашкаҳо қафо варид надора, хулас чашкаҳо пӯсидагӣ нестай.
нахаду кор кайсе мошин алиш намешаване ки танҳо масъалаи пулӣ холи пул дар кора мега алиш намекунемш. Марҳамат, агар маъқултон боша Астраеф занг бизанед. Чорум эълонмон шер бачо. Ба эълони чорумон мегзарем. Opel Astra F боз ира солаш 1992 ҳай. И дар шаҳри Душанбе қарор дора бардоро. Ҳолати мошин ҳамест ҳастанш ин мехел. Дар шаҳри Душанбе 22000 сомонӣ бензини газ кузовиш седан. Ирам моторш 1.616 яне коробкаш механика. Дарун салонш бад нестай. Тоза хишру нормально мешин сика мекини. Рақамо 3 01 099. ҳам WhatsApp ҳам дасти занг заи муроҷиат кинед. Мошин мега ҳолатш хубай. Задагӣ, пусидагӣ надора, варид ҳам надора. Боз муомилаи хуб дора мега. Бардоро дар ҳама ҷо муомилаи хуб кунед. Бо шумо да ягон суми арзон. Ягон нархнавои соз мекунад хулас. Панҷум эълонмон шер бачо. Эълони панҷумон боз Astra F. Дар комментария бисёр хоҳиш кардем бардора Astra F мон. Astra F имрӯзамон дар Ҷалолиддини Балхи Румӣ. Нархша 25000 сомонӣ мега камон. Ина марҳамат. Касоне ки Astra F хар ҳастен бибинен ҳолати мошта. Чӣ хеле ки дидестен ҳама хеле дамош. Дар навор кузовиш хеҷибек. Аби моторш 1.6 коробкаш механика дӯстон. Рақамош барои занг задан 935 54 78 88. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. Мотор коробка ходовой чётка кааги барои ҳайкадан намошина хулас. ҳуҷҷат дора боз номерошам 64 будаст. Чётка. Эълони шашумон да дӯстон. Эълони шашумон боз Opel Astra G. И дар шаҳри Москваи айни ҳол бардорои ғариб дар ҳамон ҷо бошен агар мошинхар бошен ака мошинро сигаб ҳо краска талаб шидагиай салонш бад нест фуроде коробкаш автоматика айнаки дӯстон холи бензинай нархш 150000 рубл мега мошина хитон дидесен мошин бизнесои тоҷики хитмонам дар шаҳри Москва бисёй ҳама эълони ман мақсад шумо дар кор бошам мошин занг бизанед рақамҳои расиш +7 қайсар мешам 977 2338 охираш алиш меша мега хулас вариантҳои алишем ҳастай ина марҳамат желаем тамоша занг бизанед ҳафтум эълонмон дӯстон ҳафтум эълонмон баҳад эълони хубай бисёриёда дар кораи газели фурӯшӣ ки барои чорвои хурди шохдор яъне ки бузугусфанд дар кораи бисёртар дар шаҳри Душанбе 10000 масъулаш хулас нархаш 35000 сомон мега камон бензин плюс газай рақамҳои дастиш 918 18 2005 а WhatsAppш боша 005 55 75 18 бардор и WhatsApp шай мотор инжектор 406 яъне алиш ҳамеша ба Opel Caravan ё ки Vectra ё ин ки Хеҷибек ба ам хел мошинам алиш меша мега варианти алишиам дора бардоро марҳамат занг бизанед нахта пул дошта бошен нахта бигирен алиши боша алиш ҳаштум эълонмон эълони ҳаштумон Toyota Camry ака нигоҳ кунед Toyota Camry дар шаҳри Душанбе нархаш 50000 сомон мега камон бензини газай дӯстон кузовиш седан аби моторш 2.4 коробкаш автоматика рақамо 930 40 29 ҳам WhatsApp ҳам дастӣ занг бизанед муроҷиат кинед бардоро мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дарунша хитон дидестен чӣ хел девонагӣ бадаи салонаш чотка маъқул мешид худнам кондитсионерш ях дар тобистон дар зимистон гарм моторш коробкаш ходовоиш ҳамаш 100%. Аммо ки ҳуҷҷатш вуҷудага бардоро ҳуҷҷат надора хулас савдо болои капотда алиш неки намеша мега ина марҳамат 50000 мебари мети ёки муомила хуб кунен аз 50000 сум камтар брен мошина багирен салонаш бад нестай коробкаш автоматика эълони наҳам монда мегзарем шербачо эълони наҳамонам боз Camry ира солаш 2005 май дар Зафаробод дар айни ҳоли мошин дар Зафаробод
нархш 45000 сомонӣ чишмои мошин кӯрад мекунад. Бензин плюс газай кузовиш седан, абио моториш дувчор камтара калонтар аст, неки механика. Бародаро кашиши механика назар ба автоматика фарқ мекунад, ира бисёриё медонанд. Рақамош охириш 0042 бана 127 37 0042. Ина марҳамат занг бизанед, дарун салон чутка бад нестай. Хулас мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. Фақат мегаш дад дорем ҳама одаме ки мақсад харидори конкретӣ боша. Илтимос ради интерес боша, агар занг назане мега акамон биен мошина ай пеши бибинен. Савдо дар назди мошинаи боз элони даҳамон. Инак ба элони даҳамон мегзарем. Mercedes Benz C-Class солиш 1995, светиш сирх дар панҷакенда. Айни ҳол бардорои панҷакенти ҳамиҷа бошен, агар дар комментария бинависен ки мо ҳамиҷаем. Нархаш 36500 сомонӣ, бензин плюс газ, кузов седан, абио моториш 1.6, коробкаш механика. Рақамон 137 56 46 46. ҳам WhatsApp, ҳам дастӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, утилизатсия дорад, техосмотор надорад. Утилизатсия ҳаста, не ки техосмотор надорад бардорад. Газ, бензин ҳар даш чотка кор мекунад. Газ Евро 4 загай, аккумулятор нав, балонош 80%. Элони 11-ҳамон шербачо. Инак элони 11-ҳамон Mercedes Benz ишам C-классай. Иш дар шаҳри Бохтар, Қурғонтеппа. солиш 1993, нархаш 40000 сомонӣ, боз муомила дорад. Бензин плюс газ, кузовиш седан, абио моториш D. аз Астраефо 04 фарқ мекарда. Хулас коробкаш механика бардоро. рақамош 206 55 600. ҳам WhatsApp, ҳам дастӣ. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷат ҳатто ки солона дора бардоро. ина марҳамат, хеле мошин камиёвай. занг бизанен, бирен бигирен мошина. элони 12-ҳам монда мегзарем. мошинора бисёртар мондасе бардоро. гапа кам. Mercedes Benz иш S-Class ёкинака 2000 май солаш. коробка автоматика дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 50000 сомонӣ мега, боз муомила дора бардоро. боз болои ин на мо танировка 8 моҳи дига ҳуҷҷат ҳастай бардоро. бензини холӣ, кузовиш универсал, абио моториш C-ода, аки камтара калонтарак даст. хо коробкаш автоматика. рақамон 989 88 88 15. ҳам WhatsApp, ҳам дастӣ. дар ҳолати хуби техникияи мошин 9 моҳа танировка, 8 моҳи дига ҳуҷҷат, утилизатсия дора, кондитсионер ях. хулас мотор C-ода, срочно пул дар корай мега барои ҳамин фурӯхтанем. мошина хитон дидесен, тана шиша, состояниш бақагӣ. элони 13-ҳам монда мегзарем дӯстон. элони 13-ҳамон Daewoo Nexia. аз аввали навор медонам ки шумо тамошо дорем ки мошини 14500 сомона кадоми боша. ина ҳамида расидем. дар шаҳри Кони Бодом қарор дорад ин мошин. айни ҳол солиш 1995, бензин плюс газай дӯстони азиз, кузовиш седан, абио моториш 1.5 1.6 амне. вообще камрасходи бад, коробкаш механикай бардоро. рақамош плюс 992 хатсар мешан 927 77 37 21. марҳамат, занг занен, акада муомила кинен, арзон мекунам. 14-ҳам элонмон. элони 14-мон Daewoo Lacetti солиш 2005 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол нархша 32000 сомонӣ мега камон. бензини холия, яъне кузовиш седан, абио моториш 1.6, коробкаш механика. рақам плюс 991 939 90 75 00. ҳам WhatsApp, ҳам дастӣ. дар комментария нависонан, ака мега номеро нахон. бардоро ҳастай одаме ки мақсад чашмаш намебина кам зрени пастаракай, барои ҳамо мехонам ки номеро бинависонам бигиран. ҳам бо хонда наметонам. марҳамат дӯстони азиз, дар шаҳри Душанбе нархаш 32000 сомонӣ, боз муомила мекардааст. дар ҳамин ҷа дар охири навормон мегзарем бардоро.
баҳри ҳама қадар меҳнатҳои мо лайк, подписатсия, зангуларо фаромӯш накунед. Дар дараҷаи максималӣ видеоро паҳн кунед дӯстон. ба дӯстои худтон мошинхар бошанд. агар рақамҳои мо барои реклама марҳамат занг бизанен. агар дошта бошен хона, мошин ё ки замин дар реклама гузоштан, маълумотош хати суратош дар WhatsApp мо равон кунед ё ки дар Telegram имо ҳам дорем. дар навори оянда мегирем, насиб боша хона, мошин, замин шуморо реклама гузорӣ мекунем. марҳамат занг бизанед.